тамошобинони канали Мошинбозор ТЖ. Инак дар Мошинбозори шаҳри Хуҷанд қарор дорем ва дар ҷои фурӯши портерҳо, киябонгоҳҳо қарор дорем. аз нарху навои онҳо барои шумо маълумот медиҳам. дӯстон, ҳатман обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед, зеро ҳар як обуна шудани шумо ва лайк мондани шумо барои пешрафти канали мо роли муҳимро бозӣ мекунад. воқеъ сарбаланду хонаобод бошад. мошини навбатии мо портер 1, солаш 2004. چهار بالون حالتش میانه. دو الکتروپاکت коробкаш механик, CD плеер, пробегаш 210,000 километр. Манин ҷои боркашонии мошин. нархи мошин 55,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 726 22 48. ёдовар мешавем техасмотири яксонинаш ҳаст. мошини навбатии мо портер 1, солаш 2001. чор балон дар ҳолати хуб. ду электропакет, коробка механик, магнитофон, пробегаш 220,000 километр. این سیدینیو کاجه در حالت خوب. این جای بارکشانی ماشین یادآور میشین ماشین وگونی یک دست. нархи мошин 58,000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 710 38. мошини навбатии мо портер 1, солаш 2001. Işte balon nav. шаш балон ҳолаташ нав. ду электропакет, коробка механик, магнитофон, пробегаш 270,000 километр. این حالت салони мошин сиденьё кожаный мебошад. мана сиденьё ҳолати салони мошин дар ҳолати хуб. манин ҷои боркашонии мошин дар ҳолати хуб. нархи мошин 60,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 717 29 94. портер 1, солаш 2003. шаш балон дар ҳолати хуб. ду электропакет, коробка механик, CD плеер, пробегаш 36,000 километр. манин ҳолати салони мошин дар ҳолати хуб. сиденьёш кожа мебошад. манин ҷои боркашонии мошин дар ҳолати хуб. нархи мошин 60,000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 799
7970. Opel Zafira солаш 2003. балонҳо дар ҳолати хуб, 4 электро, CD плеер, коробка механик, CD плеер, пробегаш 278 000 километр. این حالت سالن ماشین این حالت سالن قفای ماشین мотор 1.8 1.1 سوزشواری بنزین нархи мошин 57000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 706 86 60. Opel Hatchback солаш 95. 4 балон дар ҳолати миёна. дохили мошин коробкаш механик, CD плеер, пробегаш 263 000 километр. این حالت салони мошин این حالت салони қафои мошин дар ҳолати хуб. газаш таблетка бензин ми? Бензин дахт мошин. мотор 1.6 растсой сӯзишвори бензин. расходаш 8 сахта мегардад. нархи мошин 24000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 614 86 00. мошин набуди мо Hyundai Sonata солаш 2013. این حالتی балон در حالتی خوب. دو الکتره، коробка механик, این CD плеер، کنسینر پیچکاش کار میکند. پرابگ از میفهمیم پرابگشه. این حالت سالن ماشین و این حالت سالن قفای ماشین در حالت خوب. این رقص مشکل شدگی یادآور میشونه ولی رقص مشکل نشده. پرابگش 87000 کیلومتر. мотор 1.6 сӯзишвори бензин. расходаш 10 120 мегардад. این حالتی мотор дар ҳолати хуб. нархи мошин 55000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 771 92 77.